автобус Москва Душанбе, автобус Москва Хуҷанд. Рӯзои сешанбе, рӯзои ҷумъа рейс дорем. Метро Котельники. Метавонед бародаро занг занед, ҷод назайн кунед. Ҳар сешанбе, ҳар ҷумъа прамои рейс. Мана тамошо кунед бародаро. Рафтанӣ боше? номро дар болои экрана метавонед бародаро занг занед. Ҳар сешанбе, ҳар ҷумъа прамои рейс. Москва Душанбе, Москва Хуҷанд, Душанбе Москва, Хуҷанд Москва. Ҳамаша дорем. ай душанбе рӯзои душанбе пайшанбе рейс дорем. ай Хуҷанд сешанбе ҷумъа. метавонед занг занед, ҷод назайн кунед. ҳар сешанбе, ҳар ҷумъа рейс аст. ман аз дуруни автобусҳоро шонтон медиҳам. бия шофёр. ман аз дуруни автобус. ҷои зарядка, кондитсионер, печка мечкаш ҳамаш 100% кор мекунад. мана бари пешаш. телевизор. ҳамаш ба тамоми санъат. метавонед занг занед. ҳар сешанбе, ҳар ҷумъа рейс аст. прамой. ай метро Котельники. ин шам чортану ҳай. ин шам чортану. манам яктагаш инай. мана яктагаш вая. 4 та автобус на старт пагар рейс дорем. мо ҳоҷи Ҳамза. прамой рейс аст, прамой рейс. то душанбера прамой. $12,000 рубл. то Хуҷанд $10,000 рубл. алейкум ассалом. бе пересад карафтисани номрои тоҷикиро дидека. прамой рейсан то душанбера. то душанбера прамой. $12,000 рубл. то Хуҷанд $10,000 рубл. ҳар сешанбе, ҳар ҷумъа рейс дорем. ай Котельники. рафтанӣ боше бародаро. дар WhatsApp суратҳои паспорта мепартовед, ҷот мемонем.
وقتی اومده پولامتی میره که O'zbekiston ham har roz rez داریم. O'zbekiston pasta ya'ni to Toshkentdan 9000 rubl. Avtobuslar var, pagar nastar داریم، مویکاشو داریم. همین سنگه که تلگرام تماشا کنیم باشه. Şu. Hadi. Який лайк обзан, лайк подписаться, промышленник не буду. Salam aleyküm. Gari çoni bud. Куда едет? Таджикистан. Привет передай людей. Пусть приедет. Salam. Selam aleyküm. Evet. Gari çoni bud. Selamünaleyküm arkadaşlar. Tarlada adaşmaylar. Tacikistan, Düşenbe, Hucan, Toshkent, Resler, Bemir'e müracaat ediyoruz. Bakanımız hizmetle hükümet olsun. Salamat boş. Nada com nada, powerbank isso. Powerbank, naушник. Gari çoni bud Yusufcan, klient. Yusufcan. Tacikistan люди çoni bud говори. Hamza. Говори. Разбия, я работаю потом. Сейчас разменяю, говори. Что я говорю наши. Говори что-нибудь. Mana, این O'zbekiston میروم. تماشا کنی بچه. یکون قبضم var orada. Uzbekistan bir ama. O'zbekiston. Qanday siz yaxshimisiz? Ketyapmiz mana. Хорошо едешь, да? Dostum. Zo'r. Zor. Aka ismingiz nima?